салом алейкум дӯстон, ҳама касо созаем хуб. Телефони дар дасти мабдагӣ боша Infinix GT 20 Pro наканеса бу барои шумо овардем. 5 дона заказ карда оварда будем, заказ карда ва вай телефоно тамом шавад. ва ин телефона мо барои шумо обзор карда будем. Ин телефон чиста барои бозии PUBG бозӣ карданай ва 120 fps не экранаш, 144 ГГц экранаш кор мекунад, 120 fps бозии PUBG ра мебардорад, дар лой бошад 90 fps тоза мебардорад. ин телефон бошад 5 дона оварда дадем, дар видеои пешна заказ кардам уже ва имрӯз бошад бо 5 та дига овардем. вақти курс қимат шиданда мо ҳозир ин телефон дар нарх қимат гирифтем ва нархи ҳозираш бошад 3000 рубла. барои заказ кардан бошад номеро дар рӯи экран метавонем бемалол заказ кунед ва ин телефон мо метавонем ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка кунем. дар Россия бошад 300 рубла, Тоҷикистон бошад 700 рубла. ва дар видео лайк мемонем, дар канал обуна мешавем, аксияҳои телефонҳоро тамошо мекунем. ва паго рӯз ҷумъа стекло чиқоли ҳама телефонҳо падарка ва дар дри коробкаи телефон бошад чи ҳастае. биё бирад дар пеж нишон метавонам ҳуиш мекунем. ира уже обзор шая кардагиам, метавонед бинед. телефон ранги сундугуй мешавад. вот якне дар дри коробкаш симак барои симкартаи карданак, стекло ва документҳои телефон. як чиқоли пластмасси вообще аҷоиб дорад. иҷада бошад плёнкаи аму телефон GT 20 Pro, процессор Dimensity 8200 Ultimate ва оперативка то 16 ва иҷада бошад 120 fps да бозӣ мега в играх ва экранаш бошад 144 ГГц Full HD Plus AMOLED дисплей дорад. NFC поддержка мекунад ва дар дри коробкаи иш бошад бо чи ҳастай 45 ватта 20 зарядка бо як та дига кабел барои заряд мондан, дига ҳеч надорад. ва касоне ки ай магазини мо биё бирад инҷаша нишон бутон ва экранаш бошад дар рӯи экрана телефон нига кунед тарзи кор карданша. биё реал инҷа дар нишон бутам чанд ГГц кор кардани телефона нига кунед. дар вақти гирон кардан бозии PUBG дар абоишай настройкаш медуроем. экран и яркост ва иҷа бошад частота обновление якне 90 ГГц, 120 ГГц ва 144 ГГц. телефон чёткий бад кор мекунад. нигоҳ кунед, нигоҳ кунед, дасти худам рускаиса нигоҳ пеша худат карочи кор мекунад ва камераш медуроем. камерашро нигоҳ кунед, камераш вообще 3x пеш мегирад ва бошад чираф иниш бошад фронтальни камераи телефон 32 мегапиксел, основной камераш бошад 108 мегапиксел. ва касоне ки ай магазини мо телефон харидорӣ мекунад, бо хоҳад наушники беспроводно, хоҳад пауэрбанки 10000 мача, хоҳад машинкаи универсални барои бародаромон, барои имини шумо падарка мешавад. гуфта гузаштем ба ҳама ҷои Россия ва Тоҷикистон доставка карда метавонем. дар иҷа бошад Real Avi аста. иҷа бибинед. агар ки шумо дар билетҳои арзон боваринок дар кор бошад, номерро дар рӯи экран 125 371 0388 шумо дар билет, агар билет дар кор бошад, дар WhatsApp менависем, бародармо Ҳусейн шумо да ҷавоб мета ва сурати паспортон дар WhatsApp равон мекунед. айси бошад шумо да электрони билеттон равон мекунед. агар ки шумо да телефони Android, мисол iPhone дига намудаш дар кор бошад, Samsung Honor дар аксия рафтаиста то 3 ноябр ва ин телефонҳо бошад дар нархи 13000 12990 рубл. ҳама телефонҳои мо оригиналай ва яксола гарантия дорад. метавонед заказ кунед ва адреси мо бошад метро Бутырская, выходи 4, торговый центр Зелёный. касоне ки дар Москва ҳастанд метавонанд биёянд телефонҳо наздик бинанӯ бикован, мақсад бад бигиранд. саломату хонобод бошед. дар фикрҳои худтон дар комментар нависед, ҳатман мо комментарҳои шуморо мехонем.